Ассалому алайкум мухлисои канали Саудотиҷӣ ҳама каса бардори азиз созен хубин саломатиётон хубай настеренотон созай гӯш кунед ки дар имрӯза навор чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанам. Дар имрӯза навор мошини арзон рӯй кардаги нестанд хайм рӯзфига мотарол ё мотосикли арзон мешава шероинар умуман зиғнашен канал да подписатсия кунед. Дар насиби мову шумо бардори азиз дар ин видео замин бисёртар ай гӯш кунед ки заминои арзон аз ки ҷо ай. Замини 65 000 ҳастай дар шаҳри Душанбе, замини арзон ҳастай дар шаҳри Исор, замини арзон ҳастай дар шаҳри Ваҳдат, хонаҳои замини ҳастай аз шаҳри Душанбе ноҳияи Данғара шаҳри Ваҳдат, квартираҳои арзон ҳастай дар шаҳри Кулоб, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе ва ноҳияи шаҳри Нав. Қизиқи видео ҳамин ки дукомната квартира 100 000 сомон ай. Ва дигар чизои арзонам рӯй кардагам видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Боварӣ дорам ки нархи ягон замин ё мисол квартира ё хонаи заминӣ маъқултон мешава. Я донала ки бепула биҷиқен шерои нар касе ягон чизи фурӯшӣ дошта боша номерои WhatsApp мада рӯй кунед. Ана ки мерем усуста. Дӯстони азиз, грузоперевозки нава барои шуморо реклама мекунем, бо диққат гӯш кунед. Грузоперевозки аз Москва ба Тоҷикистон бор мебарад касе ки дар Москва ё Московский област қарор дорен. Агар шумо мисол бори шумо ай 100 кило бисёртар боша, хидшон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Бор тарафи Душанбе, Исор, Бохтар, Ваҳдат, Норак, Данғара, Восе, Куло, Фархор, Ҳамадонӣ мерава иншоалло. Номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаи ачкидор навора сар кард 1 миллиони имрӯза да гузаштем телевизора пастар кишеринар. Дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. ин замине десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Каратегинский 3. Айраи мошингард 2 километр дуртар будай. 6 сотиқ замини холияй, ҳуҷҷатош 100% свет дора мегава, овуш ба наздикӣ мешава. Нархша бардорои азизам нигоҳ кунед чӣ хел арзон ай. Нархиш 65 000 сомон. касе мисол харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қати 375 000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангиш бизанен, номерои поёнгиш WhatsApp дора. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи нефтияник, айраи Калон 800 метр дуртар будай. хонаи деҳтаҷаи фасонкардагӣ 6 сотиқ заминда 8 дар хона дора. ремонтш коробкаи ҳуҷҷатош қарор, техпаспорт, дамовой книжкаша кардагиянд. овсвеч мега ҳастай гирди хона маҳкамай, гирди атрофи ҳанами хона да бардорои азиз ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. мақсад точкаи зурай, срочни пулш дар корай, нархиш $30,000 мега. $30,000 306 000 сомон мешава, 1 833 000 рубл. дӯстони азиз, соҳиби хона мега ки фавран фурӯхта мешавад. касе харидор бошен зангзда маслиҳат мекунем. бардорои азиз, маълумот чабо дар бар экран навистагиам. ана номерои поёнгиш имо WhatsApp дорад. дӯстони азиз, фавран фурӯхта мешавад. бардорои азизам, бисёри вақт ҳамин хонаҳое ки ман мемонам бардорои азиз пасрединг нестанд. бисёраш соҳибои хонаҳанд. шумо метавонед ки аи канали ма хонаҳои арзон, мошинҳои арзон ва квартираҳои арзон ба қаб кунем. мардак боре гуфтесам, барое ки чанд бародаре ки мисол хонаҳоша роӣ мекуна ё мошиноша роӣ мекуна, ана занг мезана бародар, мега гапат надорам, ай канали ти хона фурӯхтам ё мошин фурӯхтам ё замин фурӯхтам. мардак боре канали мо бардорои азиз сохта шудаги барои хона, замин, чизои арзон. фақат канал да подписатсия кунен, видео да бардорои азиз соатҳо 1 2 3 шав занг назанен. илтимос мекунам скриншот кунен, пага саҳар занг бизанен. навор давом дора, бачаи ачкидор навора давом мета. рафтем ака. як компания хуба ба шумо тавсия метам, грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино, ҳамин территория да бардоро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хидшон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардоро ай рӯи кило зависид мекуна. шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумо да мефаҳмонад. компания акай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза бо як хонаи арзони дига аз ноҳияи Данғара. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, қишлоқи Нурбахш, ҷамоати Лолазор,
номи пешинаш Кавралӣ будай. Қариб 11 сотиқ заминай 3 дар хона хати калидориш кардагӣ бания дар друншай. Ремонти хона миёнаи овсвеч мега ҳаст ҳуҷҷат 100%, гирди хона ба сменблок маҳкам кардагӣ, дарвозаи времени часпондагианд. Берини хонада ошхона, тандирхона, ҳезмхона доштай. Нарша бардурои азизам арзон мега. Нигоҳ кунен. Мардуми имсол касе ки аз ноҳияи Данғара хона харен. Бардурои азизам нархиш 130,000 сомон мега. خیلی نرخ فقط شما میتونین که کانال سعودو تیجی ببینین شیروی نر برای هم دستگیری کنین لایک بجقین 130,000 سومون کسی خریدار باشین ارزان میشوه پول روسی قطعی 775,000 روبل میشیده نمره تلفنش هست زنگش بزنین دوستانی عزیز کی وقتی که مثال اگر ویدیو کردنیش دین یا صورت گرفتنی باشین تلفن التماس میکنین برای قپیده یا صورت یا ویدیو مدارایی کنین وقتی مونتاژ کردن دا پول اکران میاده بردوی عزیز اینو صورت با میمونم ببینین اینم خیلی صورت بگیرین یا ویدیو کنین مدارایی کنین با یک رکلام داشته باشین دوستانی عزیز خیلی که در اول ویدیو گفتم در این ویدیو زمین بسیار طراحی کردگان اینا با یک زمینی ارزان بردوی عزیز بقپین این زمین دستین قرار در شهر ایسور جماعتی ارتبز ایرای کلون بولو میگه 6 سوتیق زمینای یک گازخانه وریمیانکا کردگی اوسویچ میگه هست وجود 100% گیردی زمین محکم نرخ بردوی عزیزم 69,000 سومون میگه کسی خریدار باشین معامله داره سویبی همی زمین گفتگیه که اگر یگون ماشینی کمری ده باشه بالایش سوم میتم نمره تلفنش هست زنگ زده معلوماتی بیشتر بگیرین دوستم حجتات تمام شده اگر میخوای گرین سگذاری غمگین نباش برنامه رو در اکران بده زنگ زد کمپانی اکای شمزین کمپانی بوارینو که خدمت رسانیش در درجه عالی سابقه کاری 10 ساله داره کمپانی اکای شمزین میتونه شما رو از مسکو و از مسکوسکو ولز گرفته با گرینس برده و برازی علاوه برمیگردونه دوستان ماشینای زمانوی ان سطح خدمت رسانیش خوبه مراجعت کنین از نام کانال ما گپ زنین تخفیف ایلاوگی میشوه با شما روی صفحه подписчикои канали Сауду Тиҷи агар настрени зур боша як дона лайки бепла бижиқ шеринар раҳмат барои дастгирид дӯстони азиз хона десин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат қишлоқи гулистон наздики балнисаи мачитон 6 сотиқ зиёдтарай 6 сотиқ замин зиёдтарай бардурои азиз ди дар хонаи аднаскадни кардагӣ ремонти хона миёнаи овсвеч мега ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам ошхона баня ҳоҷатхона дора хонаи калона фундаментош рехтагие бардурои азизам хонаҳои калона фундаментош рехтагӣ беғарзӣ ди дар хонаи аднаскад ниш нарша бардурои азизам 120,000 сомон мега ина мардуми мисол ваҳдат ё ки мисол ай касе ки ай ваҳдат хона харем бардурои азизам ана ди хонаи аднаскадни дора 6 сотиқ замин ана хонаҳои калона фундаментош рехтагӣ нархиш 120,000 сомон пули уруси қатъи 695,000 рубл мешидай барои мо шуморо камтар видео шароӣ кардагиай ҳама ҷои хонаро бибинен касе хонахар бошен ай шаҳри ваҳдат номрои тоҷикистоншам ҳастай номрои россияшда ватсап дора занг зада маълумоти бештара бигирен бардурои азизам мегзарем бо ба як замини арзони дига бо диққат гӯш кунен замин шаҳри ваҳдат дай ҷош беҳад ҷои хубай гӯш кунен ин замин десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат ҷамоати симиганҷ деҳаи арбобӣ 8 сотиқ замин зиёдтарай заминаш рашди хушрӯай барои хона кардан мешавад тайёрай гирди замин сменблокати маҳкам кардагӣ ҷош зурай овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом ҳуҷҷатош 100%ай нарша бардурои азизам 150,000 сомон мега 150,000 сомон нархи зур айне ки бардурои азиз шаҳри ваҳдат ҷамоати симиганҷ ана 8 сотиқай 150,000 сомон пули уруси қатъи 870,000 рубл мешидай ду та номро шамондагим бардурои азиз занг зада замини арзона ай шаҳри ваҳдат бихарен бардуро апашкоҳо додаро навора давом метем бо диққат гӯш кунен ихона десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи шаҳбури кӯҳна 8 сотиқ заминда 5 дар хонаи хушрӯ кардагӣ ремонтш миёнае мега
светч ҳастаи овша мегзарони тамом ҳуҷҷатош қарор дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагиай, ошхона, баня, ҳоҷатхона, оғил, аловхона ва дарахтҳои мевадиҳанда дора. нарша бардурои азизам арзон мега, срочни пулш дар корай, нархиш 106 000 сомон мега. 106 000 сомон бардурои азиз, хонаи арзон дар ноҳияи Данғара. касе харидор бошен арзон мешава. пули урусӣ қатъи 930 000 рубл мешидай. номерои бологиш номерои Тоҷикистона имо дора, номерои поёнгишта имо WhatsApp дора, номерои Россияшай. касе хонахар бошен аз ноҳияи Данғара, зангзда маълумоти бештара бигирен. нархи зур айне ки пул мешид, ҳози хидм мехаридимашда. бачаёча ховуд набара ки мегзарем ба квартираҳои арзон. бо диққат гӯш ки квартираҳое ки мемонум ку бовар ки хай гуфтум ку хеле квартира фақат ҳамин дар канали Саудутиҷӣ меёбӣ. бо диққат гӯш ки шеринар ва нархи навора интересавад ки дар канали Саудутиҷӣ чӣ хел нархай, дар дигар каналҳо чӣ хел нархай. бо диққат гӯш кунен. ин хона десен қарор дора дар ноҳияи Шаҳри Нав. дукомната квартира дар 2 этаж қарор дора. ноҳияи Шаҳри Нав да домои пешна хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагия ки хонаи фурӯшӣ дукомната срочни пул мондар корай. нарша бардурои азизам 100 000 сомон мега. пули урусӣ қатъи 580 000 рубл мешидай. харидорои аниқ зангш бизанен. бисёри бардорам истафтан ки аз шаҳри Кӯлоб квартира арзон монсағирача. гап нест шероинар, фақат шумо ҳамин сухан кунен охи. бачаи ачкидор ҳама вақт тайёрай барои хизматҳои шумо. бардурои азиз, ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, як хонага дар 4 этаж қарор дора, 36 квадратный метр, шаҳри Кӯлоб, тарафи Ниҳим. Добна вастройка хона без ремонт коробка. соҳиби квартира мега ки салом. хонаи фурӯшӣ дар Ниҳим мега, назди больницаи Раъно Ғафурова. хонаи арзон, срочни. без ремонт ай бардурои азиз, коробка гуфтагиай, нархиш 100 000 сомон таргават мекуна. пули урусӣ қатъи 580 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанен, ай канали Саудутиҷӣ чақчақ кунед. бардурои азизам, бардурои шаҳри Ваҳдат ҳастен ҳамиҷода. агар бошен комментарияда бинависен. ку айкиҷои комментарияда бинависен. бардурои азиз, ку мара айкиҷо тамошо мекунад. кадом мисол шаҳру ноҳияи ҷумҳурии Тоҷикистон да. дӯстони азиз, ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Ваҳдат, як хонага дар 2 этаж қарор дора, 30 квадратный метр, домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки срочни ҳуҷҷатгаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пишти ҳайкали модар. ана домои кӯҳна 3 этажа дом будай. бардурои азиз, дар дими ошёна қарор доштай. тақрибан 30 квадратный метр. ремонташ ҳаяй мега. срочни пул дар кора. бардурои азизам, нархиш 107 000 сомон мега. дар як канал дига ҳам реклама кардаги. бардурои азиз, агар нафурӯхта боша зангзда бихаренаш. 107 000 сомон, пули урусӣ қатъи 620 000 рубл мешидай. бардурои азизам, квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе. касе ки мисол ай Душанбе квартира харайна, бардурои азиз, бо диққат гӯш кунен. ин квартира десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 1 этаж қарор дора, 40 квадратный метр. домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки хона дар повороти Ленинград қарор дора. нарша бардурои азизам 170 000 сомон мега. арзон мекуна. пули урусӣ қатъи 990 000 рубл мешидай. касе харидори аниқ бошен, бардурои азиз, зангзда маълумоти бештара бигирен. ана ки мегзарем ба як чақчақи қишшуда. бардурои азизам, чизе ки ай дилам мебурояд, чизе ки гап мезанам, бардурои азиз, ҳамаш барои шумоай. дӯстони азиз, ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз киҷое ки замин, бардурои азиз, замин бисёртар рӯй кардане ки аз киҷое ки замин, хона, квартира, чизе ки рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. бардурои азиз, агар маъқул шуда боша, як дона лайки бепила бижиқ шерои нар илтимос мекунам. як дона лайки бепила бижиқ. касе дар канали мо меҳмон бошен, форатон ки видеои мара якмин шуда тамошо кунем. бардурои азиз, форатон ки ана хонаҳое ки ман дар канал мемонам,
1 моҳ 2 моҳ пас зангш назанена, я рӯз пас занг бизанен ҳамун хонаода. илтимос мекунем канали ма да агар имкониятон боша, шароитотон боша, каналда подписатсия кунем бардорои азиз. Бисёр вақт мегум барои қариб нимат подписатсия кардагӣ нестем, баъд видеои мара 1 моҳ 2 моҳ пас шумода мерада бардорои азиз. Барои ҳам подписатсия кунен, я дона лайки бепла биҷиқен. Подписатсия чӣ хел мекунен? Вақти подписатсияра ҷиқиден зангулача мебурад, зангулачара дар бологиш монем бардорои азиз. Ма чанд видеода повтор мекунем ки барои яхел бародарон намедонанд, ҳамира ёд бигиранда. Подписатсия карден зангулачара дар бологиш монем. Раҳмат барои дастгиритон. Олия хеле мегӯянд ки қа гап мезана, хай ки гап назанӣ нашаву хам хеле гапзанӣ домӯхта шидагиам-да шерӯинар. Раҳмат барои дастгиритон, бахудо қасам. раҳмат ки дар комментария фикрои беҳтаринтона менависене. Гапто надорум шерӯинар. Мо 50,000 подписчик шидем, гапто надорум. Не ки 50,000 подписчик шидем бардорои азиз. Ана чӣ хел бигӯм, чӣ хел фаҳмонам? Яхел бародаро нафорида ростига. Қариб канал ма жалоб зананд бешухӣ. Қариб канала маҳкам шавада, қариб канала ма байн бирава. Не ки ба хусти худо я ҳаракат кардем, канала бо вастанавид кардем. Иншоалло ки савду тиҷӣ ба пеш. раҳмат барои дастгиритон бардорои азиз. Касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен, 5 звизара бинависен, бо зури бад мешавада. худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон боша. Хаяк.